наврӯз биё, ту ҷашни фарвардине, бар авҷи самои қалби мо парвине. парвардаи суннати ниёгон ҳастем, наврӯзи ватан накӯтарин оине. дӯстони азиз салом. Сомонаи Pressa.tj ва ютубканали он тасмим гирифт ки ОЗМУНИ шеъри Наврӯз дар Сомонаи Pressa.tj-ро эълон намояд. иштирок дар озмун хеле сода аст, яъне синну сол моҳият надорад. шумо танҳо тавассути телефон ё воситаҳои дигар як шеъри баландмазмунро қироат намуда ба суроғаи мо фиристед. барои ғолибони озмун се ҷой муайян шудааст. ҷои аввал 1500 сомонӣ, ҷои дуюм 1000 сомонӣ ва ҷои сеюм 500 сомонӣ. ғолибон бо се китоби тозанашри сармуҳаррири нашрияи Тоҷикистон Шариф Ҳамданпур мукофотонида мешавад. ғолиб ҳамоне дониста мешавад ки шеърҳои қироатнамудаи ӯ дар ютубканали Pressa.tj аз ҳама овози бештар пайдо кунад. озмун аз аввали моҳи феврал оғоз ёфта то 20 марти соли равон идома меёбад. шитобед, ғолибиятро ба даст оред ва мукофотҳоро соҳиб шавед.